чанде пеш як навраси 8 сола дар Белгия соҳиби шаҳодатномаи хатми мактаби миёна шуд. дар суҳбат бо хабарнигорон Лоран Саймонс гуфт то ҳол дақиқан гуфта наметавонад ки нақшаи баъдиаш чӣ хоҳад буд. ман ифтихор мекунам ки мактаби миёнаро хатм кардам. иқдоми баъдиамро ҳоло муайян накардам. дар 2 моҳи оянда дар ин бора ба хулоса хоҳам омад. ин тифл соли 2009 дар шаҳри соҳилии Астенд ба дунё омадааст. барномаи 6 солаи мактабро дар тӯли 2 сол хатм кард ва ӯ аз ҳамсинфоне ки ҳамроҳ бо ӯ соҳиби шиносномаи хатми мактаб шуданд тахминан 10 сол ҷавонтар аст. воқеан писарам мехоҳад болҳояшро васеъ боз кунад. ибтидо донишгоҳро хатм намуда, сипас бо шуғли дилхоҳаш банд хоҳад шуд. токунун ҳар чизе ки Лоран ваъда кардааст иҷро намудааст. лоран дар тасдиқи суханони волидайн гуфт ки мехоҳад муҳандис бошад, вале то расидан ба мақоми муҳандис бояд донишгоҳро хатм кунад. бар пояи расонаҳои Белгия нерӯи хиради Лоран Саймонс ва ё ба истилоҳ IQ-и ӯ ба 145 имтиёз баробар аст. ин дар ҳолест ки IQ ва ё худ нерӯи заковати баробар ба 130 имтиёз зеҳни фавқулода ба ҳисоб меравад.